Russia Today бузургтарин оҷонсии иттилоотии Русия ки як сол қабл ба Тоҷикистон омада буд, рӯзи 14 декабр як гурӯҳи бузурги кормандонашро дар Душанбе ҷавоб додааст. Шарҳи расмии ин тасмими Russia Today ки аз он фарзанди маънавии Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия низ ном бурда мешавад, то кунун эълон нашудааст. Аммо як манбаи наздик ба намояндагии Russia Today дар Тоҷикистон гуфт, ки то кунун барои кор дар ин расонаи русӣ 15 нафар ҷалб шуда буданд ва 10 нафари онҳо то охири моҳи декабр ҷои корашонро аз даст хоҳанд дод. Ба иттилои манбаъ, ҳамагӣ 5 нафар барои идомаи кор дар Душанбе боқӣ мондаанд. Як таҳлилгари тарафдори Русия матбуоти Тоҷикистонро аксаран зидди Русия ба қалам дода навиштааст, ки расонаҳои Тоҷикистон ба фоидаи душманон ва рақибони Русия дар ин қаламрав хидмат мекунанд. Вале ин кор дар ҳоле сурат мегирад, ки Москав ба далели таҳримҳои Ғарб, поёнравӣ ба шиддати қурби рубли русӣ, набардаш бо ҷангҷӯёни гурӯҳи Давлати Исломӣ ва робитаи зери соя уфтодааш бо Туркия рӯзҳои сахтро паси сар мекунад. Афроди огоҳ низ мегӯянд, эҳтимол мушкилоти иқтисодӣ дасти Москавро барои иҷрои ин тарҳи як соли пеш ба Тоҷикистон овардааш кӯтоҳ кардааст. Russia Today як соли пеш намояндагиаш дар Тоҷикистонро боз кард, аммо ба далели сабти ном нашуданаш дар Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон натавонист расман корашро пеш барад. Вафо Ниятбеков, кормандони масъули раёсати иттилоот, матбуот, таҳлил ва таҳризии сиёсати хориҷии ВКХ 15 декабр дар суҳбат бо Озодӣ гуфт: масъалаи сабти номи Russia Today дар дасти баррасист ва ҳанӯз ниҳоӣ нашудааст.